дӯстони азиз, салом. Хеле шод ҳастам, ки ин лаҳзаҳо бо мо ҳастед ва имрӯза видеоро оғоз мекунам. Ва пеш аз оғози ҳамин видео ман мехоҳам ба шумо дар бораи конкурс гап занам. Конкурс дар канали яке аз бонувони мо, мама блогер таҷричка мерава, ки ссилкаша дар поёни ҳамин видео ман мемонам. шумо ба ҳамин ссилка даромада дар конкурс иштирок кунед агар хоҳед ва соҳиби тӯҳфаҳо гардед. ба ҳама бурдбори дӯстони азиз. Анавози дӯстони азиз, иҷа пеша ифтора ман тез анамихел чӣ тайёр кардастам. Салат тайёр кардастам, салати оливье, хӯриши оливье. Духтарчаи бисёр хоста буд ҳамин чиза. Ана иҷа бинед, ман лакайра ҳамаша якҷоя кардам. Мози хушрӯтар бо майонезаш кати якҷоя мекунам, ки хушрӯ шава, ҳамаш якхела шава. Хулоса анамихел ин салата ман беҳад дӯст медорам. Ҳамин чанд рӯз буд, ки духтарчаам салати оливье мехӯрам, гуфтам хеле хоҳиш карда буд. Ман имрӯз тасмим гирифтам, ки ҳамин салата кунам. На марҳамат. ози сархрака дӯстони азиз, мо хамир карда будем барои нон. бо як вайша гирифтем, як нонша гирифтему анамихел чалпакча пухтем дар роған гармакак. ози ношто мекунем. Ман бисёр нағз мебинам, ба маза меояд. аз кӯдакимон мо ҳам хеле мекардем хонада. якта ҳамин нона мегирифтему чӣ мекардем, ҳам хеле чалпакча мепухтем. иҷа дуюм рӯзи влогай дӯстони ман. ман дина видео накарда будам, видеои хонагӣ. ози пешаи шомай ман авқот кардастам. авқоти анам хеле яхтараш ки ҷӯшидастам. ози паза азанам хеле мурғ кардастам, ки камакак авқоти суюқ хӯрем имрӯз да ифтор. хулоса касое ки ифтор мекунам бо иштиёи том. иҷа ман бо хӯриш тайёр карда будам ай лаблабу барои ифтор. бо духтарчавом ки ҳамин хӯриша хостанд, бо қаша гирифтам ва ёда додам. хулоса ай лаблабу ай баъд мурғай ранги анами селёдка под шубой ай просто ҷои ҳамон моҳидам иҷа мурғ андохтагиам. ина дӯстони азиз, касое ки хӯрда истодаед, бо иштиёи таом бори дигар. аз анамин вай аз рецептҳои ки дар телевизион нишон метиҳад, што мани мадинакати духтарчаи калоним тамошо кардиан ай кошона. баъд якта чӣ дидиан, як видео дидиан, я рецепт дидиан, ки аз блинчик ва ё торт кардиан. ана ба дигар ҳардушон сар мара гуфтанд, ки мо дидем ҳамин рецепти хушрӯ вай ҳамин маҳсулотоша биёр. што манам гуфтанд ман блинчик мепазам, бега маҳсулотоша биёр, торт кунем барои кӯдакураи блинчик. фақат дар ӯ рецепт ҷои анамин кремушда сметанаву творог буд дар рецепте, ки дар телевизион нишон дода буданд. мабоша креми ира якта ҳамин сгушонкаву якта сметана андохтам, тамом бе творог, барое ки творог намехӯранд духтарои ман. барои авай аз ҷои анамин творог яке буд, ҷои ҳавайда ман иҷада вай андохтам сгушони молоко. бовар кунед крем беҳад хушрӯ омадай. ози ма инами торта ҳамаша соз мекунем, кремоша мешакем. баъд шумо бо бинед ба ман шумо да гап мезанам чӣ хел маззаш чӣ хел омад, худаш намудаш чӣ хел омад. инҷа ҳамаша ҷобаҷо кардастем, крем карда ҳами ваюра блинчикора ҳамаша соз кардастем. ози ма ина шоколада об мекунам. я шоколад бояд об кунӣ. шумо метавонед ва я чизе ороиш тиед ба хости дили худтонай. ва метавонед какао ҳам хеле андозед, метавонед атёрка шоколад гузаронед. хулоса ҳар коре ки хоҳед худтон ороиш метиҳед. ман бошо ози я шоколада об мекунаму баъд болои ида мерезам. шумо бинед дӯстони азиз. ира мо ҳози баъда ифтор тайёр кардастем. блинчикша пешаки хушто манам пухта буд. бега бо ман ки ай кор омадам ва я овардам ами чира овардам, сгушонкаву анами сметанаро овардам. ако ҳози амира чӣ кардастем, торта тайёр кардастем. хулоса на марҳамат бинед касое ки мехоҳед.
аз анамин вай шумо ҳам аз анамин намуд торти блинчикӣ бикунед. боварӣ дорам писандтон меояд. ана дӯстони азиз иҷа ман шоколата ов кардам, некем ови бад шидай. шумо агар ки ам хевай боша метавонед ки ҳамин шоколадша вақте ки болошда чошидед дар холодильник 1 соат 2 соат монед. торт беҳад хушрӯ меша, питаться мекуна, вале аз сабабе ки ёзи кӯдако хоҳиши торт хӯрдан доранд, мо иро тайёр мекунему, озӣ мебирем. хулоса ҳамин хел дӯстони азиз, анам хел торт омад. ва ёи осонакай маҳсулоти осонаки ки тез тайёр мешавад. ана бинед намуди чӣ хел хушрӯ омадана, озӣ мебирем, шумо бинед. ина марҳамат. духтаро агар касое ки анами хоҳиши тайёр кардани ҳамин намуд торт дошта бошед, марҳамат бовар кунед, бисёр ҳам сочни бамаза омадагӣ буд ҳамин торт. ана бинед қабатоша бинед. Ман гумон карда будам ки ҳамин торти блинчикиро бириданда баъд намешава, хел ғоз метия хиёл карда будам, вале бинед ки чӣ қадар хушрӯ мебира, чӣ хел мулоима. И боварӣ дорам ки агар питатса мекард бо ҳам ба маззаи хушрӯ меомад. хулоса ман ба шумо тавсия метиҳам дӯстони азиз, ҳамин намуд торта шумо ҳам кунед дар хона. боварӣ дорам ба фарзандои шумо писанд меояд, зеро ки беҳад ба маззаи сочнияй, чӣ хеле ки мегӯянд ва осонхирай, торти сабукай дӯстони азиз. ҳанам хел чӣ креме ки мехоҳед, баъд шумо худтон метавонед ки анамо крема истифода баред. креми мо имрӯза да анами хелай. шумо метавонед ҳамхел сметанара ба анами сахарни пудра якҷоя карда крем кунед, ё ин ки сметанара ба творог. вале мо дар инҷа чӣ хеле ки нав гуфтум, фақат ҳамихел бе шакар бе ҳичи ҳами сметанара кати анамон згушон якта згушонка кати якҷоя кардем. шид анамихел креми хушрӯ. аз ин торт ма ваям чӣ гӯям розиям. хулоса шумо ҳам кунед амихел бо иштиёи таом. бори дигар шоколадоша бинед аҷа овуш буромадаста, аз сабаби майра питатса кини намондам. ана дӯстони азиз, и дигар рӯзи влоги мояй. ман иҷа бояд ози як хонара ба навор бигирам, ози магазини хӯрока омадагиям. иҷа ҳамин як шиносум кати бояд равем ам хона. бинед иҷада вай мондиян, анам хел красная линия кардиян, иҷара мондиян барои анамин эҳтиёт. ана иҷа раҳай, иҷа ва ини гарадокай дӯстони азиз, тарафи гипрозем. касое ки дар бораи хона пурсон шуда будед, анами дома бинед, анами доми сари раҳай. ҳанамин домда як хонаи фурӯшӣ ҳастай. ҳозир ма ба навор мегирам. шахсоне ки пурсон шуда будед, марҳамат тамошо кунед, бинед ман номерои телефони анамин савдогарам мемонам. шумо метавонед ки ба анамин соҳиби хона занг занед ба ҳамон номер, баъд дар бораи нархаш бо пурратар дар бораи дигар чизош фаҳмед. анаи пеши домай бинед чӣ хел сабзи хушрӯ ҳама ҷо. и дом 4 этажаяй, 4-ошёнаяй ҳами бино. ва имо хонаи фурӯшӣ низ дар 4 этаж қарор дорад. дар иҷа манам рақамҳои телефонам мондум. рақамҳои телефони ҳамин соҳиби хона. и хубиш дар онае ки шумо метавонед нархи наво кунед, анами мустақилона бо анамин соҳиби хона гап занед, бе ягон миёнарав. анаи падезошон озӣ мебироем 4 этаж, баъд дар уҷа бо ман шумода нишон метам. ҷа дари оҳанӣ, хона дари оҳанӣ дора. марҳамат бинед, касоеда ки маъқулай тамошо кунанд. ҷа мо дара тақтақ кадестем. ана дӯстони азиз, и анамо хонае ки ман гуфтам, хонаи фурӯшӣ. иҷа калидоршай,
ози мо медроем як анами хонаҳоро ман шумода нишон медам. ин хона нархаш $45,000 дӯстони азиз, бо арзон мешавад. анами рақамода занг занед ва дар бораи нархаш бо худатон суҳбат кунед. ана якум хонашай ҷои хобай, якум хонаи 4 хонагаяй. бори дигар такрор мекунам. ози машмуда бо якта ба якта ба навор гирифта нишон метиҳам. таъмираш пурра нест дӯстони азизи хонара. ами вайш ошхона бо балконаш вай таъмир надора. аз анами сабаб ман анами дуҷора ба навор намегирам. ана дароша бинед, ремонтоша бинед. касое ки мехоҳанд, касое ки хонахар ҳастанд, марҳамат шумо бинед. бо аниқтарша доир ба анами таъмири хона, доир ба дигар саволҳо ба анами фурӯшанда мустақилона занг зада пурсон шавед. ана дуюм хонаяй. ин дуюм хонашонай. хона ба фикрам 4/3 яй. хонаи якумшам 4/3 буд. ози бо залу дигар ҷоёша мебинем. ӯ хонааш бо калонтарай. на марҳамат тамошо кунед, бинед ин ранги абоёи мо будай даи хона. ана ин залай дӯстони азиз, зал калонай. хонаи сеюм. баъд ана иҷара бинед дарунда хонаи 4 ҷойгирай ки вай майдатарай нисбат ба ин хонаҳо, нисбат ба ин ҳуҷраҳош. хулоса анам хел хона я боёшо набинед. ин хонаҳо аз тарафи офтобиян, аз тарафи офтобрӯяян. ҳаминаш бисёр ҳам як плюсай чӣ хеле ки мегӯянд, зеро ки хона гармак меиста. дар анами зимистон хона гармай. иҷа хонаи 4 дӯстони азиз. ин майдатарай нисбатан ба ин хонаи дигар. як чизи дигар дӯстони азиз ки ҳамин хона балкони калон дора. балконои ин хонаҳо 9 метраяй. бисёрам балкони калони хушрӯ дора. 9 метраяй. афсус ки вай надошт, таъмир надошт, ман ба навор нагирифтам. кухнишам кухни калонай. баъд анами балконшам балкони беҳад калонаш ки шумо метавонед ки анами дар ами балкони ами як хонаи дигар кунед ё ки 2 хона кунед. мисол 9 метрай вай дарозиш. хулоса дӯстони азиз, ба анами рақамо занг занед. чӣ хоҳише доред, чӣ дархосте доред, мисол пурсон шавед аз анами соҳиби хона, чӣ саволе ки доред. иҷа калидорай бинед 3 хонаяй. як хонаш дурун ба дурунай. баъд ӯ тарафда як калидори дигай тарафи кухнию балкон раҳ ҳастай. на марҳамат бинед. 70% хона вай дора, таъмир дора. хулоса анами хел хонаи фурӯшӣ. бори дигар такрор мекунам, $45,000 амрикоияй. бо арзон мешавад. занг зада ҳатман пурсон шавед, нархи наво кунед. шахсоне ки хоҳиши харидорӣ намудани хона доранд. имрӯза видеои мо ба поён мерасад дӯстони азизи ман. умедвор